ҳар як муҳоҷир бояд ки худша бояд ӯ қонуна хуб риоя кунад. барои абрат нарафтанатон имконият ҳаст ки проблема нашава умуман. салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. чхеле ки аз номи видео дидем, аллакай маълум аст ки дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. як қонуни нави дигар дар Федератсияи Русия ба имзо расид. бародарои азиз, ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. касое ки документҳош тамом шудагӣ бошад, агар хоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед бо одамои боваринок, номерошон мебурояд, зангшон бизанед, худшон меоянд, аз хонатон мегиранд, то границаро мебаранд, бо то хонатона меоранд обратно. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, рӯзи 23 май қонуни назорати муҳоҷиронро тавассути телефон имзо намуд. ин қонун муҳоҷиронро дар шаҳр ва вилояти Москав муваззаф мекунад, ки тариқи барномаи махсуси телефонӣ дар куҷо будани худро ба сохторҳои Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар диҳанд. бар асоси ин санад, сар аз 1 сентябри имсол дар шаҳри Москва ва вилояти ҳамноми он таҷрибаи нав дар бораи макони ҷойгиршавии муҳоҷирон ҷорӣ мешавад. агар мақомоти Русия дар муддати 3 рӯз ё бештар аз он дар бораи дар куҷо будани муҳоҷир маълумот нагирад, пас ин шаҳрванди хориҷӣ ба рӯйхати шахсони зери назорат ворид карда мешаванд. ворид шудани номи шахс ба ин рӯйхат будубоши ӯро дар Федератсияи Русия манъ месозад. яъне ки дар шаҳри Москва ва Московский област бо тариқи приложенияи телефонӣ ҳар як муҳоҷир бояд ки худша мақсад ранги отчет месупорӣ бигем ҳамун хел кина ба Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия, яъне огоҳ мешаванд аз куҷо қарор гирифтан, дар куҷо кор кардани муҳоҷирон ва ба чӣ ҳуҷҷатҳо зиндагӣ карданшон. агар ки муҳоҷирон аз моҳи сентябр шурӯъ карда дар муддати 3 рӯз 4 рӯз худшона ба ана ҳамин приложения номнавис накунанд, рӯйхат накунанд, аллакай номшон дар чорни списка меғалтад. дар чорни списка ғалтидани ном и депортатсия мекунад шаҳрванди хориҷиро бо тариқи автоматӣ. яъне ки боз як роҳи нави дигар барои депортшавии шаҳрвандои хориҷие бигем хато намекунем, чунки ин корҳое ки барои шаҳрвандои хориҷӣ пешниҳод мекунанд, на ҳама бигем ки ин корҳоро мекунанд. ба ҳамин хотир ҳар касе ки мехоҳад қонунӣ кор кунад, қонунӣ зиндагонӣ кунад, ҳар қонуне ки барои шаҳрвандои хориҷӣ пешкаш мешавад, бояд ӯ қонуна хуб риоя кунад. ва ҳозир дар шаҳри Москва ва Московский област ин кор амалӣ мегардад ва то соли 2029 мисол ҳамин чизе ки роҳандозӣ шудагиай баъдан оҳиста оҳиста дар тамоми шаҳрҳои Русия амалӣ карда мешавад. қонунгузориро хуб риоя кунед ва худованд кунад ки ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. худованд кунад ки ҳамаи мо шуморо баракат бидиҳад. камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародаро, агар ягон татор дар шаҳри Москва духтари дандон дар кортон бошад, бародари тоҷики хидмон дандон сафед мекунад, пломба мекунад ва дандон мекунад, номерош мебурояд, занг бизанед, бигем бо нархи арзон кори шуморо буд мекунад. як нафар нависонда: салому алайкум, сози Сорубон бародар, печати қалбакӣ дорум, дар аэропорт мефаҳманд. шукронаи худованд бародари азиз, хуб ҳастем. печати қалбакӣ доштан вақте ки тафтиш мекунанд, отпечатки мегиранд, бале муайян мешавад бародари азиз. Амонова нависонда: салому алайкум, ман як мошин аз Москва омадам, заграним срокаш тамом шид, нав кардам гаштара мешавад, документҳом ҳамаш 100% буданд, проблема намешавад. вақте ки шумо паспорт алиш мекунед, аммо паспорти пештаратонам хуб мешавад ки дар аэропорт вақти пурсон мешаванд, ҷои срокша нишон дода бутонед, мисол ягон суратша ё ягон чиша ва мегӯед сабаби иваз карданам тамом шудани срокуш буд, дар ин ҳолат мушкилӣ намешавад. Панҷакент Сити нависонда: салому алайкум ака, ман дар Россия қарор дорам, документҳом ҳамаш аз рӯи қонунай, 3 моҳи дигар мондак патента Тоҷикистон бурам, омада патенти нав кардан метавонам. бале, вақте ки шумо аз рӯи қонун ҳамаи ҳуҷҷатҳоро тахт кардагиен ва қонуна хуб риоя кардагӣ ҳастен, барои абрат нарафтанатон имконият ҳаст ки проблема нашава умуман. як нафари дигар нависондае ки: ассалому алайкум акаи Сорубон, ҳамин праваи российскиро метавонем бигирем ӯзи, чӣ хел мешавад? бале бародар, мешавад. праваи российскиро мерен, ҳуҷҷат месупорен, дарс мехонен ва ҳамон мактабша ки буд карден, правара дастрас мекунен. Субҳиддин нависонда: барои двойной РФ гап зан,
барои двойное гражданство доштан чира дар назар дорен? Саволта пурратар бинавис, дар ҳамон мавзӯъ худо хоҳад видео кунем. Як нафари дигар нависонда: салому алейкум акаи Сорбон. Мара 3 моҳ зиёд шид аз аэропорти Домодедово гардонданд. Аз ҳисоби телефон дар паспорт ягон печати лишний нест. Проверка кардам, тоза меромад. Метавонам ба ҳамин паспорт як бори дигар попитка кунам ё паспорти нав бигирам. Мақсад ки дар паспорт рӯз 2 печат Тоҷикистон аст. Ягон совет медодем. Совети ман мегӯяд ки паспорти нав накунем, хубтар аст. иваз кардани паспорт бо тафтиши саволу ҷавобаш зиёдтар аст ки мисол шумо ба чӣ асос кардем. Вақте ки тоза баромада бошад, дар шуғли аҳолӣ проверка карда бошед, мисол вероятност бисёртар аст ки шумо метавонед рафта. Иногда бе ягон сабаб мегардонад, аммо Россия дар омада намемонад. Азизбек нависонда: салому алейкум Сорбон. Ман зани хонашин, документ надорам. Госуслук бар ман лозим ҳаст ё Тоҷикистон рафтаанда депорт мекунанд? Илтимос ответен. Ҳозир то моҳи сентябра касе ки мебарояд, боз то моҳи сентябра вориди Россия мешавад, документ кунад, агар депорташ намекунанд. Ва госуслуги аз моҳи дигар барои тамоми нафарҳо зарур мешавад. Вақти Россия рафтан, ғайри нафарҳое ки коркунои дипломатӣ мебошанд ё касое ки мигратсиони картаи госиқат мераванд. Шарипов нависонда: ака Аблава кай буд мешавад? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагӣ бародар, пагах бо официални фармони тамошавиш мебирояд. Қаҳоров нависонда: салому алейкум ака. Ҳамин одаме ки Россия омад, гости обратно Тоҷикистон рафт. 3 моҳ пас метавонад бо омадан. Агар тибқи тағйиротҳои нав бигирем, ҳозир баъди 9 моҳ мумкин аст. Лекин дар амал ҳамин чизаҳо қаба назар намегиранд. Мисол баъзе одамо 1 моҳ 2 моҳ пас сафар мекунанд, боз метавонанд вориди Россия шаванд. Ҳеҷ чиз аз вақти пеш ҳамин хел бигем ва фикр мекунам то охир ҳамин хел меравад. Агар ягон тафтиши сахт накунанд, чӣ қадар пробиват накунанд даниёи шуморо пештара отонад, имконият бисёртар аст ки шумо тез бо обратно Россия омада метавонед. Зинда ва сарбаланд бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.